ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед, суназӣ дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, муроҷиат кунед, реклама мекунем ва эҳтиромона хоҳиш мекунем дӯстони азиз навора дар ватсап ва имои худатон поделитсия кунед. Ташаккури зиёд дӯстони азиз, рафтем навора тамошо мекунем. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, баъди бозори Корвон, Гранзавод. Як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 34 метр квадрат мебошад. фарохта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешавад. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 9 километр. як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи 301 ваини Городок. як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 37 метр квадрат мебошад. фарохта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартирара 100% ремонт карда дар дастон метиҳад. фақат даромада зиндагӣ мекунед ва айни ҳол ин суратҳо кӯҳна мебошанд. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак мошини фурӯшӣ газ 53 қарор дорад дар райони Хуросон. сӯзишвориш бошад газ, бензин. нархаш 23 000 сомонӣ бо савдо мешавад. яксола ҳуҷҷат дорад. мошин ягон айб надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ҳазрати Мавлоно, Гулистони 2. 6 сотиқ замин, 4 дархона, ҳоҷатхона, ҳаммом бо ремонти миёна мебошад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ бо савдо мешавад. дар наздикии хона масҷид, мактаб, садик мебошад. хона алиша меша бо квартира дар шаҳри Душанбе. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамашон имо ватсап доранд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кулоб, рӯбарӯи баҳор, дар паҳлӯи боғи марказӣ. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 52 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 154 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дом уже тайёр шудагиа, фақат ремонт карда зиндагӣ мекунед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кулоб, Шамсиддини Шоҳин, 10 микрорайон. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 35 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кулоб, 10 микрорайон. духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 148 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%.
خانه ریموت خوب دارد، خریدار انیق باشد. رقمشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید، به شما انشالله ارزان میکنند. دومی 7 اتاژه می باشه. اینا کвартираи новостройкаи фуруши қарор дорад дар шаҳри Кулоб. ду хонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 65 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 145,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона алиша мешавад бо квартира дар шаҳри бохтар Кургонтепа бо духонага. اینا کвартираи новостройкаи фуруши қарор дорад дар шаҳри бохтар Кургонтепа, райони дӯсти халқҳо. як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 152,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об светаш ҳастак, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартираи ниҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. اینا کвартираи новостройкаи фуруши қарор дорад дар шаҳри бохтар Кургонтепа. ду хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 37 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад ва боз дорои лифт ҳам мебошад. доми 9 этажа мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. اینا کвартираи новостройкаи фуруши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Гулпарвар, поёни Корвон. ду хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 150,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона семопас тайёр мешавад ва ремонти замонавӣ карда дар дастон метиҳанд. фақат дар омада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. اینا کвартираи новостройкаи фуруши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 91 микрорайон. ду хонага квартира дар 13 этаж қарор дорад. 63 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 295,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартираи ниҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз барои диққататон.